президент Қазоқистон Қасим Жомарт Тоқаев рӯзи 7 январ Самад Абиш бародарзодаи президенти қаблии Нурсултон Назарбоевро аз мақоми муовини аввали раиси Кумитаи амнияти миллии ин ҷумҳурӣ барканор кард. Бо амри раҳбари давлат Абиш Самад аз мақоми муовини аввали раиси Кумитаи амнияти миллии ҷумҳури Қазоқистон озод карда шуд. Омадааст дар хабари кӯтоҳе ки сомонаи расмии оқурда нашр кард. Самад Абиш писари бародари Калонии Назарбоев буда чашму гӯши ӯ дар Кумитаи амнияти миллӣ ва дигар ниҳодҳои қудратӣ ба шумор мерафт ва аз номи Элбасӣ кори ин ниҳодҳоро назорат мекард. Кумитаи амнияти миллии Қазоқистон ахиран сару садоҳо дар бораи барканории Самад Абишро рад карда расман хабар дода буд ки ӯ дар рухсатӣ қарор дорад. Барканории Самад Абиш дар ҳолест ки дар пасманзари эътирозҳои ахири Қазоқистон яке аз ёрони наздики Назарбоев Карим Масимов ки раиси Кумитаи амнияти миллӣ буд ҳамроҳи ду муовинаш бо иттиҳоми хиёнат ба давлат ва кӯшиши ғасби ҳукумат ба ҳабс гирифта шудааст. Рӯзи 7 январ Тимур Қулибоев домоди аз ҳама сарватманд ва пурнуфузи Назарбоев низ аз мақоми раҳбари палатаи миллии соҳибкорони Қазоқистон Атамекен истеъфо дод. ӯ дар муроҷиатномааш ба аъзои раёсати Атамекен навиштааст: ҳамкорони азиз, сар аз имрӯз ман тасмим гирифтам ки аз салоҳиятҳои раиси раёсати палатаи миллии соҳибкорони Қазоқистон Атамекен даст бикашам. Барои бовариятон ба ман мехоҳам ба вакилони анҷуман ва аъзои раёсат изҳори сипос кунам. Бароям дар тӯли 8 сол роҳбарӣ кардан ба ин ниҳод ҳам ифтихор ва ҳам масъулияти бузург буд. Дар идомаи муроҷиатнома ки сомонаи палатаи миллии соҳибкорон нашр кард, Қулибоев ғайри мустақим ишора мекунад ки рафтанаш аз ин мақом бо ташаббуси президент Тоқаев сурат мегирад. Дар пеш вазифаҳо ва чолишҳои наву бузург истоданд. 11 январи соли 2022 раҳбари давлат дар суханронияш самтҳои авлавиятро барои Атамекен ва доираҳои соҳибкориро муайян кард. Тимур Қулибоев шавари Динора духтари дуюми Назарбоев буда дар гузашта роҳбарии умури чанд корхонаҳои бузурги ин кишвар аз ҷумла ширкатҳои Роҳи Оҳан ва Самург Энергоро дар даст дошт. Ба ҳисоби маҷаллаи Forbes, Қулибоев $3.1 миллиард ва амсараш Динора низ беш аз $3 миллиард доранд ва ин оила яке аз сарватмандтарин хонаводаҳо дар Қазоқистон ба шумор меравад. Тавре қаблан хабар додем рӯзи 14 январ Димаш Дасанов ва Кайрат Шарибаев ду домоди дигари Назарбоевро дар як рӯз аз раҳбарии ду ширкати бузурги соҳаи нафту гази ин кишвар Қазоқгаз ва Казтрансойл барканор карданд. ҳарчанд дар бораи издивоҷҳои онҳо расман дар ягон ҷо иттилои нашр нашудааст, вале Димаш Дасановро шавари духтари хурдии Назарбоев Алия ва Кайрат Шарибоевро шавари духтари калонии ӯ Дориға ном мебаранд. Барканории се домод ва ҷияни Назарбоев дар пайи эътирозҳо дар таърихи Қазоқистони муосир аз ҳама густурда ва хунинтарин аст ки аз 2 то 8 январ давом кард. Ба ҳисоби мақомот дасти кам 225 кушта ва беш аз 4300 захмӣ ба ҷо гузошт ва наздики 10,000 нафар дастгир шуданд. Бисёриҳо аводиси ахирро мубориза барои тақсими қудрат дар арши сиёсии Қазоқистон меноманд, ки дар натиҷаи он президенти кунунӣ Тоқаев то ҳол дар саҳна нақши намоишии генерали тӯйгар дошт. Тавонист тарафдорони президенти қаблӣ Нурсултон Назарбоевро аз саҳна танг ва ҷои пои худро мустаҳкам кунад. Хабаргузории Фарғона чанде пеш хабар дод ки посбонии атрофи қароргоҳи Назарбоевро дар пойтахти Қазоқистон аз аввалҳои моҳи январ қатъ карданд. худи Назарбоев аз 28 декабр ба ин тараф дар мазҳари ом ягон бор зоҳир нашудааст.